Барои худ асп заказ кардагим барои. Ин асп барои худ иҷа биё. Иҷа биё. Ина. Ай пара буза. Ина. Не не не, анам я такал унакшак майда. Э тада мешава. И майда да одам пул намегирам. Барои ҳамон кори як да. Вот вот вот. Эби эби не би эби не би эби не. Освещением начинает ее. Исм дор, исм дор. Э, деняй. Она просто на самый край сядет. Нара пеш дига. Нет, нет. Правильно, брат. Монда шидӣ? Раҳим Продакшн. Хабари хуш, дар Санкт-Петербург ҳам мағозаи Зиёрашо дари худро барои мизоҷон боз кард. Бале дӯстон азиз, ногуфта намонад 24 соат ҳиҷома ва дорои гиёҳӣ дар хизмати шумост. Он чизе ки аз дигар мағозаҳои мо дарёфт мекардед, инчунин аз Санкт-Петербург ҳам дарёфт карда метавонед. Ногуфта намонад китобҳои Қуръони Карим, ҳама намудош, Каломуллоҳ ва дигар чизҳое ки барои шумо лозим аст. Суроғаи мо набережная реки Фонтанки 101. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. Дастгирии шумо пешравии мост, ай бандагони Худо. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ки мо омадем ина ҳамроҳи ака Абдуллоҷон, Қориҷон, бародари азиз. Ина нигоҳ кун, чӣ хел ҷои зебо. Бародарони азиз, ина бинем, айду параи лестница об рафтесай. Аҷоиб кардиям. Дуруд, боз ҳам имрӯза экскурсияи мо алҳамдулиллоҳ сар мешавад. Ина ҳаминҷа у тараф ҳамаш кӯҳ, алҳамдулиллоҳ, соли ватан бурем. Ин сарсарае ки мебинем, инсонҳо бисёр омода инҷа сурат мегиранд ва баъдан ҳам ки омода рафта тамошо мекунанд. Ҳара инҷо. Бале дӯстони азиз, як манзарае кардам, бовар ки ҳамин сиёнкҳо диққати дигар нафарҳоро ҷалб мекунад барои омадан. Оби чистата барои ҳамин иншаалло об мешавад, беҳтарин мешавад. Дастша мерем мебинем. Раҳимҷон, мо ҳамин аста мешинем. Ман барои худ асп заказ кардагим барои. Ин асп барои худ иҷа биё. Иҷа биё. Ина. Ай пара буза. Ина. Асп ту бака ана ин да ту да ана ин он намешавад. Ана ин да. О, ин бача не кай. А это сколько стоит, брат? Покататься? Да. Это поднимает меня? Тебя? Не, да? Нет, нет. Правильно, брат. Даром медроем, ҳо анамҷида дуруни ҳар як кадомҷа ҳама намуди моҳиё ай барои тамошо кардан бисёр ҷои хуб будай. Ҳамроҳи ина бародарон месем. И Доғистон даи. Ҳай ина нигоҳ кӯҳора бениҳоят зура. Ана бародарон гиромии ма инҷа хӯрок мечананд. Ин номуш фарела. Зарда ки мебинед, номуш фарела. А, он их кормят уже. Кормят, да, да. Нигоҳ кунед. Инҷа мехӯранд. Хӯрданам. Корм шад, корм шад. Ҳамин хеле даст аз Ана дӯстони азиз, имрӯз мешинем анамо киштиякҳои хушрӯ ҳамроҳи Қориҷон ака Абдулло. Барои ака Абдулло не не не, анам я такал унакшак майда. Э тада мешава. И майда да одам пул намегирам. Барои ҳамон кори як да. Мешинем ҳамакасан Қориҷон қади се нафар як киштира мегирем, ҳамон як мешинем иншааллоҳ. Хай пайгирам бошем, пайгирӣ бошем. А, инҷоги шайма нест. Хел аҷоибот ай Қориҷон, ай ти нарасиса? Ай Қориҷон нарасиса? Ҳамин Раҳимҷон ҳар ҷое ки мерам, фақат мо дар майда, мо синни сол қади аи калоне, фақат ака қад қади майда ин Раҳимҷон нест, Не не не, и акам ба сини соли арча мондаги нест. И фақат шӯхӣ ҳазл барои шумо бародаро. Ин бародари калони мо мешавад Қориҷонам. Дар байни мо калонтарин ҳамин ай. Леки ай ҳама хурда. Барои мо ҳозир мерем дуруни лодка да киштида аҷоибот чӣ дар ҷо мегзарад. Ина бо як сура дига дуруни пайдо. Хуб. Мерем, иншааллоҳ. Ака Абдуллоҷон. Ассалом. Ин ака рафтем мешинем ҳозир. Э, иён дар болои об буда. Ана пеш мешинем, чи сека? Здесь можно, да? Не, не. Там. Там. Вот, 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 вот. Это который. Раимҷон гап зан ака. Ана бародарони азиз, акоз мерем, иншааллоҳ сар мешавад. Ина ина ҳазрат домлосоиб меган. Ҳазрат домлосоиб. Эй! Раим! Отлично, брат! Еще, еще катай! Э, бача, сар то хӯрдесай, э? Аҷоиботи баъд бародаро, истироҳатҳо ба тамоми санъаташ гузашт. Бовар ки роҳата, э? Қориҷон, истироҳатҳо чӣ хел шид? Бениҳоят хуб. Ака Абдулло, э, ту пок зад. Суб сар шиди чӣ хел шиди? Бовар кард души. Ҳама там хеле истироҳат хоҳонам. Ҳар як шумода. Боз якаму ҷое мерем ки моҳӣ гуфтан меқапан, а? Живой. Ора ҳама даст хати меқапан. Ҳазрати Нуҳ алайҳиссалом бачаш халқи дарё ҳам моҳиро меқапида, дар офтоб доғ қадам мехӯрда. Мо ҳамҷо мерем иншааллоҳ. Иншааллоҳ. Дар ватани азиз мо пура пишаймон шудем дига омадаги омадаги. Инам ҳамин кӯдак ҳазар то мегана Ина бачаҳо, Абдуллоҷонам омад ак ҷои Давида кара. Ҳозир қатиш қатиш я салом алейк мене. Монда шидӣ? Я 80 80 90 градус гарм айда. Баъзе чизҳоро ба инобат нагирем. Ҷои дурустши мо гуфта наметавонем. Як касе айнима бесен съёмка кунем. Ҷои озода гирду гирди мо. Шумо нигоҳ кунем, манам тахам дидем. Ина очаи гилиам гузашта рафтесай. Ин омадем. Поёнда деҳаи чия? Намедонам ё Ҷаламантоқа ё чи ҳаст. Деҳаҳои кам-кам айда иҷа. Бисёр ҷои хуб беҳтарин. Бовар кун роҳати шаҳри Ҷар шама миҷа. Оя ҷар шаку. Уже запрещен место нест? Месӯзӣ бешухӣ. Як поёнтар бара. Месӯзӣ. Поён. Поён ба филм ки запрещен место.